салом алейкум мардуми шариф Тоҷикистон, умедворам хуб ҳастед. Ба номи мухолиф тоҷик Иқбол. Бисёр баъд хирсандинак бо қандат поён нашава бомуш. Якҷо пул меёвӣ, дига ягон ҷо пул нагзаштеса, барои ки соқу фаиб кор кардеса. Имина барои Шарофдин Гадоев. Дига намедонӣ чӣ хел гап занӣ, як гапа 10 бор такрор кардеси. 2024 Муҳиддини Кабири устод ирӯзо как бута зидиш гап задеси, но пешти парда пеш дадиста ҳасти. Ира Соқу Фаиб хабардор аст. Бо оппозисияи рус вохӯрдагӣ буд Муҳиддини Кабирӣ. Даже 28 минут гап задагӣ буд. Оппозисияи рус Илия ранги худат як миллатфурӯши дига. Баъд эфир кардӣ. Муҳиддини Кабириро файруд кардӣ дар эфирот. 2 соат 18 минут фақат шумо хандидед. Муҳиддини Кабирӣ гуфтагӣ буд ки мо через Россия Тоҷикистон медурем. Муҳиддини Кабирӣ гуфта буд ки бояд давлати рус аз наъзат бояд бахшиш бипурса то охири сол. Барое ки расид федератсия пифта, яъне шуморо террорист эълон кард. Ранги ба ном давлати исломии ИГИЛ запрещено дар Ҷумҳурии Тоҷикистон и дар Российской Федерации. Муҳаммад Иқбол Садирдин уже 2025 вомуш. Ира мешиносӣ, бывший командири ба ном давлати Толибон. 3 ҳафта миллати тоҷика таҳдид кардем ки мо через Афғонистон ана медураем. ишани мешиносӣ. Наъзатия. Оз имрӯз хича наъзатӣ нагирифтеса. Иқбол, Шарофдин Гадоева через анами одам шумо Афғонистон рӯй кардед. Ман аз ҳама чӣ хабардор ҳастам. Шумо як продажни ҳастед барои Иқбол. И одам 24 соат имина қатъи худат дар алоқа аст ва пулот рӯй мекунад. Ана мо баъди Сурия Тоҷикистон медурем. Таҳдид болои таҳдид зидди миллати тоҷик, зидди оромии миллати тоҷик биден и ҳастен шумо Иқбол. А имрӯз Шарофдин Гадоев 100 сол дига бизанед Иқбол. Ҳайдустон ҳечи намеяд. Оя мо намурдем ки шумо ба ном мухолифо, ба ном наъзатиё пои ҳаромтона дар замини мо миллати тоҷик бимонед. Падари миллат чишми моро ҳӯй кард. Иқбол, мо медонем шумо кӣ ҳастед. Бале, кӯрнамакҳое ҳастанд ки азоби соли 92 кашидагиане ки то ҳозира шуморо дастгирӣ мекунанд. Но мо ҷавоно хушвақ медонем шумо кӣ ҳастед. Муҳаммад Иқбол Садирдин, шумо барои моро террорист буден и террорист мемонед. Бояд имрӯз ҳамакаса зидди шумо бароса бунад барем. Но ман надидесам. Клоун дидесам. Ман 10 бор гуфта будам, ина бо мегӯм. Ман наметарсам. Ба ном давлати исломии Толибон оромии миллати тоҷика намехостанд и намехоҳанд. Ман ҳеҷ вақт қабулшон надорам. Он вақте ки ман қабулшон мекунам, бояд зани модари афғон бояд ранги модари тоҷик бояд озод бояд бошад. Ман дастгирӣ мекунам политики ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон. Имина зидди Толибон. Иқбол, чӣ таҳдид кардесен, вақт соатш мешава, ҷавоб метед. Шумо ҳеҷ вақт рафтан наметонед, агар биёед мо интизор ҳастем. Шуморо рӯйтон мекунанд. Ҳамон давлатое ки шуморо ёрдам мекунанд. То ҳозира капек ёрдамтон кардесанд ва истифодаатон бурдесанд. Шумо проституткаи падмикад ҳастед. Иқбол, чӣ маъне проституткаро истифода бурдан? Худат гуфтагӣ будӣ, Имина Додоҷон Атабулоева.
ранги худа як продажний журналист гуфта буди ку ту пир шидӣ, ту наски дирдагӣ. имрӯз бага та наски дирдагӣ мешавӣ. Иқбол, анам давлатҳо шуморо адена самалӯқати рӯйтон мекунанд. ман шуморо гарантитон медам. якҷоҳон ташаккур ҳамватанони азиз. фақат ба пеш бо сиёсати падари миллат бошед.